Ассалому алайкум дӯстони азизи ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азизи ма, имрӯз тарзи тайёр намудани капучиноро барои шумо нишон медиҳам. Барои як подписчик пурсида буданд тарзи тайёр карданша, гарчанде дар канал ҳастай. Об, шакар, камтарак обай, шакар 2 қошиқай, 1 қошиқ кофеай. Инам хел бо об капучинатор қатӣ мезанем. Агар надошта бошен капучинатор, бо миксера мешава. Миксера ба яктагаш мезанен, анам хел кафк мекуна. Тамом шира гарм мекунен, дар болош хоҳен резен, хоҳен дар дигар хел чашка мерезен. Тайёр мешавад. Беҳад таъмуш хел болаззатай, хушхӯрай, ҳам аппетитнияй духтаро. Ина тайёр кардам. Ман ҳамаи бисёр вақт тайёр мекунам. Хостум имрӯз бо барои хоҳиши як ҳамаи дӯсти азиз буд, ина нишон додам. Дӯстони азиз, мини питса кадестам. Иҷада якм слоеш таматай, баъд майонез, ҳозиринаи реза кардаги маҳсулотро бо ҳамроҳ мекунам. Беҳад питсай бамаза мешавад. Мини питса кадеста будам духтаро, ки калон-калони бад омад. Мешава ки чӣ кунен шумо? Якта питса кунен. Ман гуфтам хеле мини кунам, кӯдакодам удоб намешава, ки объем додам. Дрожжевое тесто чихела. И тестаи нонай духтаро, ман хамири нон доштам, нон пухтам. Баъд ай ҳаму яташа гирифтам, мини питса кардам шон. Хостам ки чӣ кунам? Питсашон букунам. Агар ни питсара ба шир мешурум, бо мулоимтар мешава. Хайра хамири нони ма руғанаш бисёрай. Ман 3 руған кардам, ранги килча борикадаги мамухалия. Духтаро хай ба даст мондестам, и барои худмонай ку. Не. Ина духтаро чӣ кардам? Сосискошам мондам. ҳозир як бор мепаза камтар, баъд сирша мемонам. Иша без сосиска барои худам кардам. Ёша барои кӯдако кардам. Болгарский кӯдакода намондам. Хайшта камтарак мондама, намехӯранд. Помидор не ки бамаза мешава, сочни мебӯя питса. Духтаро, ана ку биёин якҷоя кор мекунем. Кори беҳад осон буда. ҳами ширкати ҳатоми мара медонем, ки ма хулосама буровардагӣ бад кора сар кардагиам. Дар 6 моҳ як бор харид мекунем, хариду фурӯш надора, расходи зиёдӣ надора. Як бор 200 сомонда харид мекунем, тамом кора пеш мебарем. маош аз 100 000 рубл боло ҳастай. духтаро, кӯшиш кардем бо зиёд меша, бонус мегирен, туҳфа мегирен. ҳами хел кори осонай духтаро, ки мада беҳад маъқул шуд. тариқи як интернет кора сар мекунен. биёен ина номеро дар рӯи экранда нависен. кор хубиш дар чие, ки ҳар моҳ маоштона мегирен. ҳеҷ кира дига зора намекунен, ки мада пул тема ягон чӣ бихарам. хитонда чизе ки мефора ҳар моҳа маоштона гирифтагӣ бо сари баланд мерен харид мекунен. меҳнат шарафай духтаро. ина номерода муроҷиат кунен, таги дасти мада кор мекунен. ҳамаш одамои коригарои маҳай духтаро. марам кор кадестам. ина бисёр мепурсиден, ки чӣ ба шумо кор намекунен, кор намекунен. ина вақтш омад, ма гуфтам, ки ма кор мекунам духтаро. шуморам биёин ҳамроҳи ма кор кунен. кори осонай. мастер продажа мешен, ҳар моҳ маоши баланда сазовор мешавен. духтаро, ҳамаи мо шинос дорем, дугона дорем, ҳамсоя дорем. метонем ба дигару тавсия дода кора пеш барем. духтаро, медонем, ки ширкати атоми кореягия номери 1 дар ҷаҳонай. ҳам ҷодаи корда, ҳам косметикаво мазз доруош, ҳамаш шифоияй, табиияй духтаро. барои ҳамо биёен кор кунен, ҳам харидорӣ кунен бо нархи арзон барои худтон. мини питса тайёр шуд. специально сир барои питса навистагиам халиқати кардам. тарзи тайёр намудани як намуд ширинӣ бениҳоят болаззат, печеньяй, лимонка мегӯянша, лекин лимон ҳамроҳ кардагӣ нестем духтаро. ба мисли лимонай. шаклаш бениҳоят болаззат. бо нависен ку чӣ номаш монем ҳами печеньямона. орд лозимай, разрыхлитель 1 қошиқча, маргарин 200 грамм 1 пачка, 1 пачкаи дига 1 қати сметана, фарқ надора чанд фоиза боша, 200 грамм сметана лозимай. аввал маргарин, разрыхлитель, ордро амихел умочак мекунем. ордро 1/2 пиёла ҳамроҳ кардам. бо нарасид бо ҳамроҳ мекунем духтаро. 2 дона зардии тухм. тамом
зволаша бо ҳамин қадар хамирша маҳсулот истифода мебарем. Хамир на сус на сах худаш ба чашм маълум мешава, мулоимиш аз даст ҷудо мешава. Бо ина бинем камтар дига орд ҳамроҳ карда хамирро мешӯрем. Ана сафеди тухмро агар хоҳем дарунашда бизе кунем, бо ҳамроҳи шакар миксер қати ладзанен, дарунашда бизе кунем, бо чормағзам ҳамроҳ мекунем. Ман нахостам бо сафеди тухм кунам, ман бо варёнка кардам духтаро. Иҷада бо варёнка беҳад бомазза мешава. Конфет када ман бо сафеди тухм мекунам, инай хали печёнёда бо ҳами варёнка. Тунук мекунем, анами қавмебиёя ғавси тунук кардагимон бо як шакл буридум ки як хел биёя, ҳама ҳами размериш як хел биёя. Бо боқӣ мондаша ҳами хел зволача када мемонем, рӯ мегирад то ёша печондан. Хамирмон бо рӯ гирифта бо тунук мекунем. Беҳад писочни хушрӯ омадагия хамирмон мулоим. Варёнка мекунем, чормағз, баъд мепечонем бо анами шакл. Бинен осонай. Хамир нозуки хушрӯи ҳаст духтаро, ки шакар надора хамирмон, барое ки мо ҳам болои баъди пухтан болоша сгушонка мекунем, ширин меша, ҳам дарунаш варёнка дора. Уман намефаҳмӣ ки хамири мо ширин ҳаст ё не. Ина ҳамин шакли бодомчабори аҷоиб хушрӯай. Дар ҳарорати 200 градус мепазад. Ана духтаро бинед чӣ хел шуд. Ҳамин тиллоранг меша, мегирем, сурхи бад намекунем, тагуш пухтагӣ аллакай. Сгушонкара гирифтем, чормағза блендер қати майда кардам. Ина бинед. Сгушонкара болошда ҳамин хел мешакем, дар чормағз тар мекунем. Бо аҷоибот печеньяи болаззат, ҳам ороиши дастархонда хушрӯай. Як намуд новинка печенья барои шумо пешкаш кардам духтаро. ин номаш бисёр чанд ном мегиранд. ира лодочка мегӯянд, лимонник мегӯянд. инами чанд намуд ном дора. хай бо кадоми чӣ ном медонад дар комментария нависа. сер чормағзаш мекунем, беҳад бамаза мешава. раҳмат духтаро барои дастгириҳотон, барои ҳамаи суханҳои хубтон. ба ҳамаи шумо раҳмат мегӯм. аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ боша. шумо дастгирӣ мекунен, пешравӣ канали мо мешава. ҳатман лайка гузорен. пешравӣ мо бо дастгирии шумои духтаро. ҳамроҳи очам ҳисор рафтестем, хонаи холам. Камтар боша гуфтам навор кунам айра. Дар қафои штагим ҳам хеле удобнай съёмка кунӣ. ай як тараф съёмка мекунӣ. хай қишлоқ чӣ хел зурай духтаро. ҳамаи ҷо сабз, мада маъқулайда боду ҳавош. Бо камтар борон бордиста буд. бинед лабавои мошина борон борид, ҳаво абр кад, камтар як борон борид, бо салқин кад. ай офтоб мекуна тобистон, ай ба ҳар ҳол бо ҳаво камтар шамолак шуд.
ҳушам ба ҳамин раҳа сёмка кунӣ, Зайнаба сёмка накардам. Зайнаб куртаи тоҷикӣ пӯшидаги фасон кадаги буд. Куртааш украшение дошт. Куртаи мара хушрӯ буд украшениеш. Ина куртаи ман камтарак украшение кардам, нежный кардам. Ша остиноша, пешакша, оли нишон метиём пешакша. Дига пӯшида будам, фаромӯш кардам нишон тиём. Ай Зайнаб украшениеш зури бад буду. Фаромӯш кардам, ша ки камта наворуш мекардам. Духтаро, раҳмат ки бо мо ҳастен. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.